Писаре дар болои кат бемор хобида буд. Фариштае омаду аз ӯ пурсид: роҳи биҳиштро интихоб мекунӣ ё роҳи умрро? Писар гуфт: биҳишт. Фаришта гуфт: ба сӯи биҳишт се қадам бимон. Писар қадами аввалро монд, садои гиряе ба гӯшаш расид. Писар гуфт: кистанд инҳо? Фаришта гуфт: хешонат ва дӯстонат то 40 туро аз ёдашон мебароранд. Писар қадами дуюмро монд, садои гиряе ба гӯшаш расид. Писар гуфт: ин ки аст? Фаришта гуфт: ин ҳамсарат, ки туро як сол азодорӣ мекунад, баъдан фаромӯшат мекунад. Боз қадами сеюмро монд, ки садои талхи гиряе ба гӯшаш расид. Писар истоду гуфт: ин садои дарднок садои ки аст? Фаришта гуфт: садои модарат аст, ки то охири умраш туро фаромӯш намекунад, танҳо барои ту месӯзад. Писар бошад аз роҳаш гашту роҳи умрро интихоб карду гуфт: намехоҳам, намехоҳам пеш аз модарам биравам ва ӯро дар ғами худам обу адо кунам. Модарон фариштаанд. Ба қадри ин фариштаи заминӣ бирасед. Эй кош модар намиранда бошад.